зане ба шавҳараш суол кард ва гуфт: азизам, ман барои ту чӣ қадар арзиш дорам? мард гуфт: занакҷон, ту барои ман биҳишти рӯи замин ҳастӣ. зан гуфт: агар ман барои ту биҳишти рӯи замин бошам, пас чаро вақте ки модарат бо ман хуб рафтор намекунад, чизе намегӯӣ? мард гуфт: бале, чизе намегӯям ва нахоҳам гуфт, зеро ӯ модари ман аст ва биҳишт дар зери кудоми модарон аст. дар ҳақиқат, азизони дил, ягон модар бадхоҳи писар нест, зи модар ҳеҷ келинро зарар нест. сарчашмаи ҳаёту олиҳаи зиндагии мо, модарони азизи мо ҳамеша саломат бошад. худо умрашон диҳад.